Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Дар ҳамиҷа ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам, нафарҳое ки маро тамошо кардастен, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш. Телеграми ма дар комментария закрепит кардагия, бидроен дар телеграми ма подписатсия кунен, чунки аллакай информатсия аниқ шудагия, YouTube оҳиста-оҳиста бояд ки маҳкам шавад дар Федератсияи Русия. Ба ҳамин хотир дар Телеграм подписатсия кунед ки бо мо бошен ҳама вақт. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо: Федератсияи Русия вуруди оилаҳои муҳоҷироне ки бекор мебошанд манъ кардан мехоҳад. Русия мехоҳад вуруди хонаводаҳои муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия кори расмӣ надоранд ва ба кор таъмин нестанд манъ кунанд. Яъне ки дар Федератсияи Русия ҳар як шаҳрванди хориҷие ки иқомат мекунад ва ба ҷои кор таъмин нестай, бекор ҳастай, бигем Федератсияи Русия тасмим гирифт ки ворид шидани хешовандон аз ҷумла зану фарзандошона ба Федератсияи Русия манъ бигардонад. Шӯрои амнияти Русия ба Вазорати корҳои дохилӣ ва дигар мақомоти дахлдор супориш додааст ки ин масъаларо омӯхта барои қонуни нави муҳоҷират пешниҳод намояд. Яъне ки Шӯрои амният аллакай супориш додагӣ ҳаст дар ин мавзӯъ ки аз худ кунанд боомӯзанд ин масъалаҳоро ва барои ин масъала қонуни нав бояд ки ба имзо бирава ва барои қонуни нав шидан аллакай бояд пешниҳод карда шавад. тавре ки Телеграм канали Федератсияи Русӣ наздик ба мақомот хабар медиҳад, мувофиқи ин қонун инчунин кӯдакони муҳоҷиронро ба мактабҳо пас аз имтиҳони ибтидоӣ аз забони русӣ қабул хоҳанд кард. Фарзандони муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия ба мактабҳо дода мешаванд, пеш аз мактаб мақсад дохил шидан доданашон бояд ки аввал имтиҳон биспоранд. Имтиҳон споридани фарзандони муҳоҷирон барои донистани забони русӣ мебошад. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем, бо диққат бошед. Агар нафарҳое ки бихоҳен ба границаи Қазоқистон сафар кунен, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен занг бизанен, аз номи мо суҳбат кунен ва бипурсенеш ки агар ки битона 100% ба граница бурда бо обратно биёра, баъдан метавонед ки сафар кунен. Аз шаҳри Питер ва аз Москва ба границаи Қазоқистон мебарад. Низом нависондай: салом акаи Сорбон, рақамҳои телефонтон дар кор. Як саволи берун аз эфир дорам. Илтимос номерои ма дар вақти ҳастай дар WhatsApp-тон. Бародари азиз, агар ки ягон саволи иловагӣ дошта бошед, метавонед ки дар ҳамин комментария номери WhatsApp-тона бинависонед ва мо суҳбат мекунем. Худо розӣ бошад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака. 13 рӯз шуда ки Россия даем. Регистратсия кардам. Не ки патент чӣ қа вақт дорам ки гирам? Пешакӣ раҳмат. Дар муддати як моҳ бояд ки шумо патентонам гирифтагӣ бошед. ҳозир регистратсия ки гирифтагӣ бошед, метавонед рафта ҳуҷҷат барои гирифтани патент бисупоред. Аввалан пеш аз ҳуҷҷатсупорӣ шумо аввалан мерен сертификат мегиред барои донистани забони русӣ. Агар ки аз имтиҳон гузаштен, баъд ҳуҷҷатҳои шумо супорида мешавад. Муҳаммад нависондай: акаи Сормон, ҳамин саволи мада ответ битен. Ман соли 2023 Россия омадам. Патент кардам, 2 моҳ гузашт. Патентам сӯхт. ҳозир граница бирам, метавонам бо Россия диромада? Илтимос ҷавоб тен ака. Дар ҳолати гузаштан аз сарҳад вақте ки шумо патент надоред, мисол агар ки пурсупос накунанд барои надоштани патент, обратно ворид шида метавонед. Лекин инҷа як гапи дигаре ки агар шумо боз ҳуҷҷат барои патент гирифтан супоридани бошед, вақте ки патент аннулировать шидагӣ бошад, шумо то муддати 1 сола дигар патент гирифта наметавонед. Як каси дигар нависондаи: салом ака, видварения бошӣ, падарат гражданини Россия бошад, видварения кушода мешавад? Илтимос ҷавоб ден. Видварения дар ҳолате кушода мешавад ки шумо дар Федератсияи Русия агар оила дошта бошед ва фарзанд дошта бошед, мисол оилаи шумо баъдан метавонад рафта ба мақомотҳо ариза пешниҳод кунад ки падари фарзандо, мақсад пешбарандаи зиндагии мо, мақсад фарзандонро нигоҳ мекунад. ҳамин гуна роҳҳош ҳастай ки ба воситаи адвокат баъдан кушода шавад ва дигар роҳҳо нестай. Як каси дигар нависондаи: ака, трудовой договор накунӣ, патентат месӯзад. вақте ки шумо дар муддати 2 моҳ вориди Россия шидантонда патентона бо трудовой договор уведомлед накунед, агар бале патенти шумо аннулировать карда мешавад. Муъминов нависонда: ака, илтимос ҷавоб медодӣ.
агар видварения бошӣ, Тоҷикистон рафта омадан метонӣ. Вақте ки шумо видварения дорем, ин маънои уро дорад ки шумо запрет навъест шидагем. Аз Россия ки берун биромаден, то муҳлате ки ҳамун запрети шумо ба охир нараса, дигар ҳақ ва ҳуқуқ надорем барои Россия дуромадан. Шуҳрат Мирзоев нависондай: брат, як савол. Ма як мошид омаданма, дар дигар шаҳрам, регистратсияи 3 моҳа дорем, метонем Москва брем корда. Регистратсияи 3 моҳа дар дигар шаҳр дошта бошен, агар барои ба Москва рафтан шумо ҳамчун меҳмон шиданда ҳақ дорем. Барои дар Москва кору фаъолият кардантон, шумо бояд ки регистратсиятонам аз Москва боша ва патентонам ки аз ҳамуҷо бояд дастрас бикунем. Як кас нависондай: агар талаба дар вақти дарс бигреза, кира ҷарима мекунам. Нисбати падару модар ҷавобгарии маъмурӣ пешбинӣ шудагӣ астай. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон нафарҳое ки дарсгирезӣ мекунанд, мо видео кардаги будем ки ҷарима таъин мекунанд ба падару модаршон, ё нафарҳое ки ҳамун шахсията ба тарбияи худшон гирифтагианд. Мисол баъзе нафарҳое ҳастанд ки падару модарошон дар Федератсияи Русия ҳастанд, дар хонаи бибишон ё дар хонаи тағоишон зиндагонӣ мекунанд, дар тарбияи ки касе бошанд агар. Хоб, тамошобинони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.